омадем ба канали мо. Чихеле ки дидин аллакай ман субҳи саҳар кати ами трезаҳоя шуштам об кати бе ҳичи ам хел оби холӣ кати то ки амин чангу хоку лой ам хел тоза шавад гуфта. Мана решоткаҳо беҳад чанг будан, инҷоҳо низам хел пури ам хел чангу хок буд. Ман вақте ки либос офтоб мекардам трезада мезад ҳатман ва чиркин мешуд гашта. Барои ҳамин гуфтам ки як бор шӯям шонам. Баъд ба ҳазур оста оста гӯем бо хел вай кати мешум треза шӯя кати мешум шонам то ида ба ҳазур гӯем то ида ба ҳазур бо оста оста ягон рӯзи дига мешум ҳатман. Асос он ки ҳамин хокулой ман ҳамин ҷоҳои трезаҳо гӯен пури ҳамхел хок ҳамхел як қатра об мечакидам хел лой мешуду ин ваёда болои решоткода низ курпача монда намешуд. аллакай субҳи саҳар офтоби хушрӯ ҳай ва ман мехоҳам ки курпачаҳои ҳамҷа таҳ карда монам офтобагда хушрӯ вай кунан истан гуфта. Ман ҳамин хел ва ҳозир як ҳамин трезаи детския мехоҳам шудан барои он ки беҳад кӯдако дастшон кати расидаги ҳастанд чиркин шудаги ҳастанд ва тамом гӯем як бор полои инҷаҳоя шӯям дани дара полоша шӯям инҷаҳоя як бор шӯям. Рости гап саҳар кати ман ай саҳар боза ки як портерча меомад пеши хонамо ва меовардак сабзавоту ам хали чизо меовардак. Рости гап саҳар боз ижзат кардам намедонам гузашта рафта бошад вай ё ки наомад имрӯз гӯем вай хариданӣ будам сабзи барои бегоҳ хӯрок тайёр кардан барое ки мо аллакай бегони соати 4 гравем агар успед намекунам омада авқот андохтан. Барои мегуфтам ки хӯроки суюқ кардани ҳастам имрӯз хӯрока амхел андохта мемонаму чизое гӯем дер мепухтагиша мемонам пазад мекушам мерам мебиём баъд тамом гӯем баъд вай макарону хеле чизоша баъд меандозам ва ёш тез мепазад гӯем барои ҳамин хотир. Лекин ҳеҷ не ки ба фикрам гузашта рафтае. Намхел ман ҳозир рафта трезаи шӯям соат аллакай мана чихеле ки мебинин соат 10:30 шудаги ҳастае. ай саҳар ман гусел кардам ҷамъ кардам хонаё ва сраза треза шӯида сар кардам. Сиёвуш инҷа исто алам инҷа исто. Дӯстони азиз ман нав гуфтам ки ба ҳазур ҳама корома шудум. Сиёвуш тез инҷа дро назанам та тез кар мультик мошин. Ман гуфтам ки тамом трезаҳоя шуштум ҳозир корома кардам тамом кардам аку мешинам. бинен дӯстони азиз чӣ гап инҷа. Ман онҷа 5 минут гуфтам трезаҳоя шӯям трезаҳои детския. Сиёвуш орома как шишта буд дидена. Ман гуфтам ин тубакҳои хокоша мебурорум агарода мепартом. диден куҷода партагия. трезаҳоя шишта будам бо мана бо палисос кардан дар кор. гилема бинан чӣ аҳвол шудае ҳама ҷо при хок табчикоям вай кардае. ҳамне барвақттар бироварда намерези ай бихудум. инҷа биё ман бачаи занам кунаш да. хе биё Сиёвуш мана Сиёвуша сараша шуштем либосаша пур алиш кардем ака обед семша храба хорава. хе биё инҷа либосаямша мондам. биё биё ва ман инҷа чихеле ки мебинен ҳама ҷоя палисос карда тоза карда шуштам. як бора ойнашам шуштам трезе биё трезе шуштам ва коляскае шуштам. Сиёвуша тез вай кунам. дӯстони азиз ман садик рафтам ва онҷа шавҳарам овардан барое ки авқот накардан саросема ва ман хел магазин дромадам магазини оазис дромадем харид кунӣ хеле лапша гирифтам типа мехом вай кунам оши брида барин борик борики хушрӯҳай намедонам чӣ хел меша вай хеле бомбочкаҳо гирифтем ба дутаи дига ай хеле ша гирифтам кӯдакода агар хӯранд вай ва инҷа сабзӣ надоштам картошка надоштам ва камтари дига фарш гирифтам. ҳалам хел тез тедаку хӯрок тайёр кардан дар кор ки дер шуда аллакай соат 5 шуд. Инҷа да мана
фаршу пиёзаша ва ҳозир каме томат меандозам меша. Томат надорам, зверобой дорам, зверобой меандозам меша. Сирхак шава камтар. Ва инҷа алоҳида ва яша мондам. Картошка, сабзиву сабзиву нахуту лубиша мондам ки то ки тангира то вақте ки ман вай мекунам. Камтар зирбакча мекунам. Киёвушадам берум броимуса дод задестай. Ва я берум броварда наметунам, а паш уже берум бромадай. Ва ҳозир авқоти андоз муктум хай ба брорум шаядам гардад ки дод бедод кадестай. Кани вай футболиста дидена тамошобинони азиз. Ана кани бинам чӣ хел? Кани Ана молодец. Кани бокнад кани. Вай Ана. Кани Ана молодец, ёвуш. Ҷон. Кани вай футболист мешад чи? Вай Ана тамошобинони азиз, ман нав ҳама ҷоя порядок кардам, либоси ҳамаштага ҷобаҷо кардаму ва соат 9 шудестай. Ва боз яке аз тамошобинон ҳастанд ки апай Нилуфар шавҳариш мо шабда кор мекунанд ки шабда нестай. Хай чӣ мегӯянд? Гир бокун кани. Кани бокунад тупкачи кани. Ана мехе кунад кани. Шавҳари ман саати 10-11 мебиёнда умуман гӯем. Молодец. Саҳриё хай вақти Нилуфар садик рафтанда меран, бо вақтои масалан выходной мешад дера меран, саатои 9-10 меран. Усра ман партам шад. Нилуфар пас куҷо рафта? Нашуд. Кани Ана гол шудага. Мана машинаш инҷа мана машинкаш. Уже футболка уж калташ дианша, изоруш калташ дианша беҳад. Насиб иншалло гуфтем намедам ин ҳафта ҳай ёки ҳафтаи дига ҳай равем яктаи пойафзол гирем шонаю. Пойафзол гирем шона басай хай ҳозирашда чӣ мегӯянд? Тамом хай Нилуфар тобистонда оста тобистонаш киртачаҳошу хеле изорчаҳои паплинаш беҳад бисёрай ва ман мехоҳам ки хеле киртаву изорам хеле паплин дузонамша, яқа бисёр нахарамша, барои ки намедонам манда маъқула ин паплино хушрӯ кӯдаки майдада беҳад бисёр мезебад, агар ки дар ҳақиқат хушрӯ дузанша. Ва намедонам насиб иншоллоҳ ният дорам ки ида сиёвуш инҷа биё. Сиёвуш инҷа биё, ман изорчаша бардорам. Пешда идай намедонам мехоҳам якбор кани ҳоли бозор равем як чарх занем бинам кани ягон паплинои хушрӯ бошад. Насиб иншоллоҳ Нилуфар кати дикаса ида кардани ҳастам ки вай паплин дузем мебинам хай бо чӣ хел мешад. ҳадам хел дӯстони азиз, имрӯзи мо анами хел гузаштак. Хона, корбори хона, каси гӯем кӯдако, каси машғул. Рости гап оши брида тайёр кардам ман. Навай макарони ролтон кати. Аёдам биромадай ки нишонтиам. Ами шом мешад уже саросима тез дастархон парто чой мон. Ин ку вай ку бо ҳамсояҳода додум. Вай неки эқа бачани дилим нашуд гӯем. Ба фикрам макаронаша бисёртар андохтам, камтар ғафсак шудаги ҳастай. Ва бо роҳӣ кардам. Чӣ мегӯянд? Уман гӯям як дег
پر شدک уже تمام شد شام دهم تقسیم کردم خیلی گفتم با رویی کردم تمام شد من خرسند که همین دیگ تیز تمام میشد گویم تیز خالی میشد زیادی نمیکنه زیادی نمیایستد من معقول نیست من که خوراک زیادی کنه خوبترش کمی گرم بودگیشته تقسیم کنی خران آدمان اکثر چیم ایسته تو بزیب شود تو عموما گویم من نمیخوام خیلی دوستانی عزیز تا دیدار آینده در پناه خدا باشین همیشه خودتون احتیاط کنین خیلی گو سیاوش خوش رو خیلی گو اکو کنی من بیم با خیلی گو خیلی آنا گل